бобоҷон дар бораи занҳое ки нописандӣ шавҳар мекунанд сухан мекардӣ. ҳар боре ки сухан мегӯем мегӯянд ки мо канизи ту нестем. хоҳиш мекунам бобоҷон бисёр нописанд шуданд. бародаро савол карданд ки дар бораи занҳое ки шавҳарҳоро нописандӣ мекунанд, ё ин ки агар пай корш бигиранд мегӯянд ман канизи туюм. мақсад дар бораи инҳо ман аку дар бораи инҳо шумо ҳаққи ҳамин мардҳо болои занҳо ман 5 ҷумъа 5 соат дар ин бобат суҳбат дорам. шумо аз тариқи ҳамин интернетҳо дар боби ҳурмати шавҳара биёбем. аз он ҷо иншоалло шумо муфассал худо хоҳад шумо аз он ҷо муфассалтар ҷавобҳоятонро мегиред. вале ба ҳар ҳолам ки бошад, хоҳарои азиз, худованд ҳаққи шавҳара болои зан гузоштааст. ҳар кореро ки аллоҳи меҳрубон дар қуръон ва пайғамбармон бар гӯши мову шумо расонидааст, кира бар ки ҳақдор кардааст, ҳамаш ба манфиати мо аст. агар дар хона зан итоати аз мардак кунад, аз худо умед аст ки бисёр зиндагитон зиндагии хуб мешавад. лекин агар зан аз мард нописандӣ кунад, зуд аст ки ин зиндагии шумо канда мешавад. ман бисёри занҳоеро дидам ки ба қадри шавҳаро нарасиданд, агарчи соҳиби 4 фарзанд буданд, вале ба иншон талоқ шуд, ба иншон зиндагиҳошон аз байн рафт. ҳар як чиз ҳад дорад. барои ҳамин хоҳарои азиз, шумо шавҳаротонро ҳурмат кунед, ба қадри шавҳаротон расед. расидани ҳаққи шавҳар, эҳтироми ҳаққи шавҳар бар зиммаи шумо воҷиб аст. пайғамбармон вақте дар ҳадис мегӯяд, хайруннисо иза назарта илайҳа сарратка ва иза амартаҳа атоатка ва иза ғибта анҳа ҳафидатка фи нафсиҳо ва молик. хоҳари азиз, аку гӯш кун. медонӣ ки ҳамин пайғамбаре ки чӣ қадар маҳбуби дилҳо монад, ҳамин пайғамбаре ки номша мешунавем саллаллоҳу алайҳи васалам, ҳамин пайғамбаре ки як дастурамали ҳаёти мо шидагие, як пайғамбари нозанине ки заъай даҳанш гӯем асал мерезад, як пайғамбари нозанине ки ғами мо умматоша хо мардҳо хо занҳо монад ғами моро мехӯрд, ҳамеша дар андешаи мо буд. ҳатто дами охирашда ҳам вақте гӯшона дар қалби пайғамбар гузоштанд, ба номи умматӣ гуфта дунёро падруд гуфтанд. пайғамбаре ки ҳатто дар қиёмат ҳам мо умеди шафоатш дорем. мегӯяд ки беҳтарини зан ҳамун зане ки вақте ҳамин мардак дар чеҳраи ҳамин занак нигаҳ кунад, хушҳол шавад. хоҳари азиз, ҳамина агар ту сухани пайғамбарай ҳамира қабул кун, ҳамира дар зиндагит шиори зиндагит кун, ку бубин ки мардак қати ту чӣ хел мешавад. ё ба тамоми мардуми тоҷикистон, агар шумо аз ҳамин ҳозир сухане ки ман маъно мекунам шумо пайравӣ кунед, ку бинем ҳамин адади талоқе ки дар як сол 11,000 шид, ку оё ҳамин кам мешавад ё намешавад? агар дар баъзе ҳолатҳо мардакон гунаҳгор бошанд, дар баъзе ҳолатҳо хусрҳову хуштоманҳо ҳам ки агар гунаҳгор бошанд, ва дар баъзе ҳолатҳо занҳо ҳам гунаҳгоранд. ин пайғамбари нозанин беҳтарини зан мегӯям, зане ки мардак вақте ки ҳамин нигоҳаш мекунад хушҳол мешавад. ай чӣ? ай ҳамун чеҳраи тозае ки зан дорад. тоза ба маънои чӣ? ба маъное ки дар чеҳраш қавақ надорад, дар чеҳраш ғам надорад, дар чеҳраш як розигӣ дорад, дар чеҳраш як меҳрубонӣ дорад, дар чеҳраш истиқбол дорад, чеҳраш гармай. вақте мардакша мебинад табассум мекунад, агарчи шояд ин зан дардам дошта бошад, ин зан ғамам дошта бошад, лекин чунон худша намоён мекунад ки мардак ай диданаш вақташ хуш мешавад. якум нишонаи беҳтарини зан ҳамин аст. ду, ҳар гоҳе ки мардак амрш кунад итоат мекунад, намегӯяд ки ман канизи ту нестам, ман хизматгори ту нестам, ва ин суханҳои дурушт ва ин суханҳои талх
با این سخنهای بسیار زشت خواهر عزیز تو هیچ وقت در قلب مردک تجا کردن نمیتونی. تو دعای نیکی مردک هم گرفتن نمیتونی. و شما بدونید که این شریعت ایرا من نگفتم، ایرا پیامبر گفته است که ایما امرأتی ماتت و زوجها عنها راضین دخلت الجنه. کدام زن چشمش پوشید مرد منش بستن. مردک پرسیدن که ای همین زنکی که با این چند سال زندگی داشتی راضی؟ بگن راضیم. الله گفت درهای جنت گشاده شد. اگر به شرط بگن راضی نیستم وای به حالت. دوم چیزی که از بهترین زنها خواند امرت کرد میگه سپارش داد اجرا کن. 3 هرگاهی که مردک جای سفر کرد یا ببین یک لحظه مقصد به یگان کار مشغول شید، هم در نفست احتیاط کن هم در مال مردک. مال مردک دم خیانت نکن، ناموس مردک دم خیانت نکن. پیامبر گفت همین 3 چیز کدام زن جمع میکنه در خودش وای بهترین زنه. خواهر عزیز همین 3 چیز جمع کن به نام خدای مهربان قسم همون مردک را بالای دست میگیرن و ان شاء الله زندگی ما خوب میشه. ولی امروز منم تشویش دارم. منم همین مردمی که طلاق میکنن، همین مردمی که زندگی تلخ دارین، همین درد من خودم در احساس میکنم. زیرا که منم یک نفری واعظ، منم یک آدمی داعیم، منم یک آدمی هستم که به نصیحت من بسیاریاش زنگ میزنن که ما احتیاج داریم. وقتی احتیاج داشته باشن ما را هم یک نفری اگر نزدیکی خودشون که بشمارن، منم در همون غمهای شما و در شادیهای شما شریکم. برای این است که من برادرای عزیز این ساعت ها میام و وقت ها میام حلقم قاق میشود و من برای شما گفته گذاشته هستم تا برای که زندگیت خوب شود. ولی ببین زندگیت خوب شود با من چی؟ با من این قدری که من از دلالتم ثواب میگیرم و الا همون راحتی زندگی را تو میبینی، معیشت همون زندگی تا تو میبینی. برای خواهر عزیز سخنهای مرا فقط به خاطر خدا قبول کن. ان شاء الله تو عزت دنیا و آخرت